салом алейкум бародари азиз, иншалло ки соз ҳастин, хуб ҳастин, худованд ҳар куҷое бошен, соз бошен, хуб бошен. Бародари азиз, ҳамин видео беҳад муҳим аст. Як бародари мо у шумо мақсад дар шаҳри Москва дар метро Дубровка магазини бигем ҳамин электронӣ магазин дорад, ана кор мекунам ҷа. Як бародари ӯзбекистонӣ мақсад ана омада 20,000 рубла харид мекуна, пули фаршив метаву мегреза. ба хотире ки ин чанд қадар ҳамин чизора мумкин ки янги 10-20 ҷора фреб кардагӣ боша. Ба ҳамин хотир бародари азиз, мо суратча мемонем, бародари магазинчӣ ҳамун соҳиби магазин гап задагия, ҳамаша гап задагия хитон мебинем. Акай раҳмат, ягон чӣ гуфтанӣ ҳасти хида акаҷон? мехостам ки ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. мехостам ки шумоам беҳад ҳушёр боштон. 4 оригинал ба наздик фалшиви паязоре дода, ҳар намуд чизо гирифта. Он заблудил, короче, специально студент бачая ки лиш би ҳамун чизо гирад ва хурсанд шуда ки ман инқа савдо кардам гуфта, сумма эътибор накардаги, чунки опыт надорад. Лекин барои ҳамин роҳҳо нағалтидан илтимос пулҳоро проверка кард бинетон. Ин хел ва ё ҳар хел игрок мешаванд ё ставка мемонанд, барои ҳамун ва ё лиш би ҳамин пула гиранд шумо алонанд фиреб кунанд. барои ҳамун ҳушёр бошед. Вале хоҳиш мекунам аввал лайк кунед то ёфтани ҳамин бародара ки шояд тари чандин магазино боша фреб кунад. Ба ҳамин хотир бародари азиз, бародар гап бизан, сурати ӯ бародарам ҳаст, одаме ки фреб кардага суратшам дар экран мемонем. номрои телефон хемона каси дар ҷои мемонем, ёки номрои бародар ҳаст номроша. номрои бародар хичам мемонам, касе ки дар ҷои мебине ченга дар бародар занг ки дар фалон ҷо дидем ша, мақсад хабараш кунем. алло аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. видеои бародар хича тамошо кунем. ассалому алейкум кулли мардуми тоҷик. бародарони азиз, мо имрӯз видео мекунем, яъне видео мепартоем. Як бародари худамон, бародаре ки ӯзбекистон ҳастай, дар магазини мо омадагия, вақти набудани ман ҷиянам ба 20,000 суми фаршиви додагиайда 20,000 ба бор гирифтагиай. дар мобайни 20 минут борои калона гирифтагиайда 20,000 кардагиайда бора гирифта рафтагиай. оли суратошам мемонем, номерои худмонам мемонем ва видеорам дар охир мемонем. илтимос ай шумо як ёрдам видеора то охира бинен. мумкин ҳамон бача қати шумо зиндагӣ кардааст, мумкин қати шумо кор карда истода, мумкин шуморо ҳам фреб кардагиай, суми фаршиви дода. ози ман гап мезанам борое ки вай гирифтагиай. инам хеле массажор гирифтагиай, гуфтагиай ман ӯзбекистон роҳӣ мекунам, ба падар модарам гуфтагиай. агар ҳавай машиник боша ё ягон игрок боша, ҳамин сума ҳамҷа расход мекуна, ира мефурӯша, дар суми капек мефурӯша. агар шумо дар инам хеле массажор фурӯхтагӣ боша, илтимос связ даброи. баъд инай хеле зарядякам гирифтагиай, ай авто заряд мегира, 2 та ай гирифтагиай. баъд инай хеле давлени санҷагам гирифтагиай, мумкин ки ягонтай шумода ҳамун мефурӯша. инай хеле духи шейх гирифтагиай, хадавоиша 3-4 та гирифтагиай. баъд инай хеле соатоам гирифтагиай, соатое ки последний моделай, яъне ҳамин 20,000 да 3-4 хел тавара 2 та 3 таи гирифтагиаю 20,000 туғри када бора гирифта рафтагиай. суми фаршивира дасти ҷиян да супордагиай, ҷиян сарфам намерава, аму 20,000 да ғалтондагиай. инам хеле фонарикам гирифтагиай, ина коробкаш хелеай. мумкин шумо да фурӯхтагӣ боша, ҳамура гап занем, дар куҷо фурӯх, чӣ хел фурӯх, илтимос номероро гап мезанем, дар комментариям бинависен. баъд инай хеле наушникоам гирифтагиай, наушнико, ин хеле наушнико гап занен, мо ура меовем, иншаалло ҷазоша метиҳем. ҷазои аввалша аллоҳ худаш битияв, барои чӣ ки ман магазина кушодагим 50 рубл, 100 рубл, 200 рубл паталог мемонам дар хизмати халқам. яъне ай дига конкуренто ма арзон мефурӯшимаш, барои чӣ ки дар ин Россия муҳоҷиро сума бая азо меова, як хеле беинсофиш қимат фурӯхтаистай, мо дар ёрдами халқем. баъд як чиз дигаи бародар, ин 20,000 да бор гирифтагӣ, ман 3 сол савдо кардагӣ бошам, ягон муҳоҷир 20,000 да бор гирифтагӣ нестай. и уже понятно что и одамора як ҷияни мара не чанд каси дигара фреб кардагӣ, опытни фаршиманетчик суми фарши месупордагӣ опытни бадагия. ира ба амри аллоҳ биёвем ва ҷазоша битиҳем, дар ин шумо камтара кӯмак кунен. иншаалло мо дар хизмати халқем. номерорам гап мезанам 8962 971 0505. мо дар Москваем, метро Дубровкаем. агар ягон хизмат боша, ай даст мо биём, мо тайёрем. не ки ҳозир ай шумо я илтимос
видеоро тамошо кунед, суратҳоро мемонем аҳамият битиҳен, ҳамин бачаро бишносен ё ки қатъи шумо дар як квартира зиндагӣ мекунад. Мумкин вақти меояд шуморо фреб мекунад, шумо бояд бидонед ки қатъи зиндагӣ кардастен, ё ки шумо хозяйка бошен, ҳамин хозяин бошен ё хозяйка бошен, ҳамин соҳибхона бошен ки дар хонаи шумо зиндагӣ кардастен, шумо бифаҳмед ки ин бача кияй. ва яке бародароне ки ай Ӯзбекистон бошен, бидонен бародаро мумкин ҳамсояи шумо мешавад, мумкин қатъи шумо хондагия, илтимос мада история ҳавай айнол дар корай, чӣ хел калон шидагияй вай, падари вай кияй, вай чӣ корай, чӣ кор мекунад, мумкин ин чанд бори хеле корои ғажда ғалтидагияй. Ан ҳамунро дар комментария бинависен, я номерои гуфтагӣ монда занг занен, ё ки номерои ки ҳамҷа меонем дар WhatsApp бинависен, мо иншоалло дар хизматем ва шумода раҳмати худмона мерасонем. Худтона эҳтиёт кунед, худо нигаҳбонтон бошад.